Бо арзи салому вақт ба хайр, дӯстони азиз, тарафдорон ва ташвиқгарони гӯштини тарзи ҷудо. Ба шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд хуш омадед. Гузориши мустақими мо аз ҷараёни мусобиқаи байналмилалии ҳафтумин ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо манзури шумо мегардад ва бо ташаббуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи ҷудои мамлакат ва ҳамчунин шабакаи телевизионии варзиш шумо метавонед ҷараёни ин мусобиқотро, ки муддати 5 рӯз аз қасри варзишии вилояти Суғд, аниқтараш аз шаҳри Хуҷанд манзури шумо мегардад, пайгирӣ намоед ва гузориши мо аз рӯзи якуми рақобатҳо дар вазни то 60 килограмм манзури шумо мегардад, дӯстони азиз. Ва ҳамчунин ба ширкатҳои миллии обҳои ташнашикани Сиёма ва букмекерии Формула 55 барои саҳми муносибашон дар баргузории ҳафтумин мусобиқаи байналмилалии ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо арзи сипосу миннатпазирӣ менамоем. Ва ҳамон тавр ки дар татами як мушоҳида кардем, дӯстон азиз, Фаррух Собиров, довари марказ, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ, ғолибияти нахустинро дар даври аввал бар варзишгар, оне ки бо ҷудогии сафед рақобат мекард, тақдим намуд. Вале иддаои Шакармаҳмад Мирмаҳмадов, ки ба сифати мураббӣ дар ин ҷо фаъолият мекунад, шояд дар мавриди оне ки вазари дуюм нисбат ба дастпарвари ӯ то ҷое дониста ва айни муддао набудааст. Пас аз чанд лаҳза ду варзишгари тоҷик дар татами якум рақобатро шурӯъ хоҳанд кард. Абдуллоев бар муқобили Аламов рақобат хоҳад кард. Приглашается Узбекистан, Мирзозода, Таджикистан. Ва дӯстони азиз, дар болои татаме ки гузориши мо ҳамакнун манзури шумо мегардад, Суҳроб Раҳимов, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ, ин қуввозмоиро доварӣ хоҳад кард. Даври дуюми рақобатҳо навакак шурӯъ гардид. Иброҳим Абдуллоев бо ҷудогии сафед аст. Ин варзишгари 24-солаи Тоҷикистон, ки мо ҳунару истеъдоди ӯро дар мусобиқаҳои гӯштини миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин самбо борҳо мушоҳида кардаем ва воқеан як равишу воқеан сабки хосе дорад дар айни усулҳои партоби ӯ дар муқобили ҳарифаш Сомон Аламов, варзишгари 22-сола, рақобат мекунад. Дар ҳамон лаҳзаи аввал Суҳроб Раҳимов бо сабаби як иштибоҳ ба Абдуллоев Иброҳим шидои аввалро дод. Рақобат идома мекунад. Дӯстони азиз, ба иттилои шумо мерасонам, ки дар ин мусобиқот 235 варзишгар аз кишварҳои Қазоқистон, Узбекистон, Қирғизистон, Афғонистон ва ҳамчунин кишвари мизбон Тоҷикистон иштирок хоҳанд кард ва паҳлавонони бештар аз кишвари Тоҷикистон ва Узбекистон ҳастанд, ки аз ҷумҳурии бо мо дӯсту ҳамҷавор аз Узбекистон 87 варзишгар дар ин мусобиқот ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. Ва дар даври аввал, ки дар ду татами баргузор мегарданд, дӯстон, рақобатҳо, ин ҳам марҳилаи муқаддамотӣ, варзишгарони Ӯзбекистон ҳам қисман ғолиб шуданд ва дурахшандагии варзишгарони мо низ ба назар мерасад. Феълан бо як шидо дар ин рақобате, ки мо шумо тамошо дорем, Абдуллоев рӯ ба таназзул аст, яъне аз назари кортҳои зард бартарӣ бар ҷониби ҳарифи ӯ аст, вале Абдуллоев, ки равишҳои партобиро хуб иҷро мекунад, як томои наге дар мадди назараш буд, вале натавонист, ки ҳамин амалкардро то ба охир бирасонад. Ва дар идомаи рақобатҳо акнун хоҳем дид, дӯстон, дар марҳилаи баъдӣ ҳанӯз фурсат хеле зиёд аст. Боз коучигарӣ дар мадди назари ҳарифи Абдуллоев, вале ба анҷом нарасонид Аламов. Рақобат идома меёбад, дӯстони азиз. Бештар аз 2 дақиқаи дигар то анҷоми вақти асосӣ боқӣ мондааст. Мавқеият барои партоф кардан ба самти рост аз осотогари, як сеоенаге бар суди варзишгар Абдуллоев рақам хӯрд. Акнун контроли ҳариф ба тахтапушт бо равиши асикоми дар неваза низ худро хуб нишон медиҳад. Абдуллоев акнун исбот кард, ки дар навъи варзиши ҷудо низ ӯ воқеан хуб аст, вале асикомиро хуб контрол кардан наметавонад дар неваза. Бубинед, ана, ва қабул шуд. Акнун маротибаи дигар мавқеият барои доштани ҳариф бо ҳамон равиши касо готама ва қабл аз анҷоми вақти асосӣ дар муддати 2 дақиқаю 30 сония Абдуллоев Иброҳим тавонист, ки бо ду равиш, яке иппон сеое наге, ки як вазаре гирифт, ва баъдан бо контрол кардани ҳариф ба тахтапушт бар муддати 10 сонияи дигар, ки вазари авазати иппон, қабл аз анҷоми вақти асосӣ пирӯзиро бар суди Иброҳим Абдуллоев рақам зад. Ӯ ба даври сеюми рақобатҳо роҳ гирифт. Иброҳим. Ва дӯстон, дар лаҳзаҳои охири рақобат наворҳои тадриҷиро мувофиқи муқаррарот коргардони мо низ манзур хоҳад кард ва бубинем, ки дар наворҳои тадриҷӣ чӣ гуна сурат мегирад. Ҳарчанд дар назди ман, яъне монитори махсус барои дидани наворҳои тадриҷӣ нест, вале шумо, дӯстон, худ қазоват мекунед дар айни дидани наворҳои тадриҷӣ, ки чӣ гуна он равиш, фанун ё дигар ҷузъиёти техникие, ки истифода мешаванд, варзишгарон ба хубӣ аз он кор мегиранд. Тиллоро аз Ҷоми Аврупо ба Тоҷикистон овард. Муҳаммадризо Қувватов бо ҷудогии кабуд аст, варзишгари бо ҷудогии сафед, маъзарат мехоҳам, дӯстон. Ва ҳарифи ӯ бошад варзишгари Ӯзбекистон Асрор Очилов, варзишгари 24сола аз Сурхандарёи Ӯзбекистон ба рақобат пардохтанд. Ва бубинем, ки дар лаҳзаҳои аввал якам аз мураббаъ майли берун шудан дорад варзишгари ӯзбекистонӣ. Ва Қувватов, ки дар мусобиқоти гӯштинҳои миллӣ дар Тоҷикистон, ки бахшида ба саҳнаҳои муҳими таърихӣ баргузор мегарданд, пайваста иштироки фаъол дорад, устоди дараҷаи байналмилалӣ ва устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, яъне корномааш воқеан шоистаи таҳсину ифтихорҳо аст. Дар айни рақобат, ҳамон тавр ки мушоҳида мекунем, дӯстон, аз равишҳои мухталиф истифода мекунад. Ва бубинем дар идомаи рақобат бар муқобили ин варзишгари ӯзбекистонӣ боз аз кадом равишҳо истифода мекунад Муҳаммад Ризо Қувватов. Ва феълан аз лиҳози, яъне иҷро нашудани ягон фанун, довари марказ Суҳроб низ ҳанӯз хомӯш аст, ҳеҷ қазовате накарда. 1 дақиқа бештар сипарӣ мегардад аз рақобати ин варзишгарон ва Ҳамон равишҳои партов аз болои шона аз ду самт. Бубинед, ҳам аз сӯи Муҳаммадризо Қувватов усули сари китф ё партофт аз болои шона ва баъдан зидди ҳамлаи ҳариф ҷавоб гуфтан аз сӯи Очилови ӯзбекистонӣ буд. Ба ҳамин тариқ ҳеҷ натиҷае нест. Дар вазни 60 килограмм аз ҳамин Муҳаммадризо Қувватов умед ҳаст, ки тавонад ба марҳилаҳои баъдӣ роҳхат бигирад. Ба ҳар ҳол, дар варзишҳои размӣ ҳеҷ гуна аз пешгӯиҳо наметавонанд иттифоқ биёфтанд, қариб ки ғайриимкон аст. Аз як равиши томоe наге ё ҳамон фанди хоб ё равиши партобии пӯшнокӣ баъзан истифода мекунанд. Муҳаммадризо Қувватов аз ин равиш кор гирифт ва натавонист, ки то ба охир ин равиши партобиро истифода кунад. 2 дақиқаи вақти асосӣ пушти сар мегардад, ҳанӯз ҳам натиҷае нест, ҳам аз назари кортҳои зарди ҷазо ва ҳам аз лиҳози иҷро шудани фанун. Ва барои аз мураббаъ хориҷ шудан шояд Суҳроб, бале, ҳамин тавр ҳам мешавад. Суҳроб Раҳимов бинобар сабаби он ки варзишгари Ӯзбекистон аз мураббаъ хориҷ шуд, ба ӯ як корди зард дод ва барои ба тартиб даровардан ё ҷобаҷогузории камарбанд ва ҳамчунин либосҳои варзишӣ довари марказ як танаффус ва ҷобаҷоӣ ба анҷом расид ва идомаи рақобатро тамошо мекунем. Дӯстон, ҳамон тавр ки мушоҳида мекунем, як амалкарди ҷаззобу диданӣ. Ҳамон ҳалук аз берун буд, ҳалуки лабро бисёр зебо истифода кард. Яке аз усулҳои дӯстдоштанӣ, яке аз равишҳои воқеан ҷаззобу диданӣ, ки дар наворҳои тадриҷӣ агар дӯстон қазоват кунем дар ин маврид, ҳамон коши гурума гумон мекунам ва зари баҳогузорӣ шуд. На, инҷо баъд аз оне ки довар, яъне мате гуфтааст, ин амалкард иҷро шудааст ё ки дар намолавҳа чизе ҳам дарҷ нагардидааст. Ду шидо варзишгари ӯзбекистонӣ дорад, вале ин партобе ки аз сӯи Муҳаммадризо буд, ҳеҷ имтиёзе дар табло надорад. Рақобат идома мекунад. Фурсатҳои поёнии вақти асосиро дӯстон бубинем, ки чӣ гуна истифода мекунанд. Ба ҳар ҳол, Муҳаммадризо Қувватов аз лиҳози иҷро кардани заработи фаннӣ нисбат ба ҳарифи ӯзбекистониаш хеле бартар ҳаст, дӯстон, ва инро ҳам мо шумо мушоҳида кардем ва бубинем, ки ин бартарӣ то ба охир идома меёбад ё на. Вақт нишон хоҳад дод. 40 сония камтар то анҷоми вақти асосӣ. Боз як иппон-сеое наге бартарии варзишгари Тоҷикистонро нисбат ба ҳарифаш нишон медиҳад. Дар сурати ҳамин гуна идома кардани рақобат, варзишгари ӯзбекистонӣ бо сабаби камкориаш эҳтимол сеюмин шидоро бигирад ва Хансуку Маке ва варзишгари мо ба даври сеюми рақобатҳо роҳхат бигирад. Муҳаммадризо Қувватов дар даври якуми рақобатҳо бар Фаррух Ҳалимов ғолибият ба даст оварда буд ва дар даври дуюм акнун рақобати ӯро тамошо дорем. Пас аз пирӯзӣ метавонад роҳи муборизаро дар марҳилаҳои баъдӣ идома бидиҳад. Сонияҳои поёнии вақти асосӣ, як сонияи дигар боқӣ мондааст ва голден скорро бо шумо тамошо хоҳем кард. Дақиқаҳои тиллоӣ ва имтиёзи тиллоиро бубинем, кадоме аз ин варзишгарон ба даст меорад. Воқеан, дӯстони азиз, ҳамин гуна мусобиқаҳое ҳастанд, ки барои мавқеъ ва нуфузи кишвар дар арсаи байналмилалӣ саҳми назаррас доранд ва дар миёни варзишгарон аз Тоҷикистон ва Ӯзбекистон Муҳаммадризо Қувватов ва Асрор Очилов дақиқаҳои изофӣ, ҳамон голден score идома меёбад. Он партобе ки аз сӯи Муҳаммадризо буд, баъд аз мате гуфтани довар анҷом шудааст. Аз ин лиҳоз довар дар мавриди он партоб ҳеҷ қазовате накард. Бо сабаби камкорӣ ба ҳар ду варзишгар як шидоии дигар доданд ва варзишгари Ӯзбекистон бинобар сабаби оне ки се шидо гирифт, се маротиба корди зард, ӯ аз даври мусобиқот ҳазф шуд. Муҳаммадризо Қувватов бошад роҳи муборизаро дар даври сеюми рақобатҳо идома хоҳад дод. Муҳаммадризо Қувватов дар даври сеюми рақобатҳо бар Фаррух Ҳалимов, боз як варзишгари тоҷикистонӣ, рақобат хоҳад кард ва феълан дар ё бо кимонои сафед варзишгари 25сола, устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон, унвони чемпиониро дар Тоҷикистон ба даст овардааст. Ӯ шогирди Мирзоев, мураббии хизматнишондодаи Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Дар муқобили ҳарифаш Боқиёв Вали Маҳмад, варзишгари 21солаи Тоҷикистон, рақобатро шурӯъ карданд ва тамошо хоҳем кард. Аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аст Мамадназаров Комрон, устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва бубинем ин бор дар мусобиқаи байналмилалии ҳафтумин ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо чӣ гуна равишу истеъдод нишон медиҳад. Як сеои наги бисёр зебое буд дар мадди назараш, вале то охир нарасонд. Шакармаҳмад Мирмаҳмадов, он варзишгари сангини тоҷик, ки дар рӯзи охири мусобиқот ҳунарнамоӣ хоҳад кард, дар марҳилаҳои муқаддамотии варзишгарони вазнашон сабук ба сифати мураббӣ фаъолият дорад. Дастаи варзишгарони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро ҳамроҳӣ дорад ва аз канори татами ба онҳо машварату маслиҳат медиҳад. Ва Шакармаҳмад Мирмаҳмад, ки аз мураббиёни бо таҷрибаву кордоне таҷриба гирифтааст, имрӯз низ дар қатори ҳамтимонаш барои онҳо низ аз машварату маслиҳате, ки аз мураббиёни шинохта гирифтааст, дариқ намедорад ва ҳамин тариқ рақобат идома дорад. Дӯстони азиз, ҳанӯз ҳам аз лиҳоз ё назари корди зард ё огоҳӣ ҳеҷ натиҷае нест ва воқеан буданд чанд кӯшиш, чанд иҷрои заработи фаннӣ ё усулҳои техникие, ки аз сӯи Мамадназаров иҷро шуданд, дар воқеъ лоиқи таваҷҷӯҳ буданд. Чӣ гуна ҳаракоти мухталиферо иҷро мекунад варзишгари бо ҷудогии сафед Мамадназаров, вале муваффақ намешавад. Баъзан усулҳои зарбаоӣ аз пушти пои ҳариф, сури коми ашӣ ва сотогаке ва дигар равишҳои ҷаззобу диданӣ, вале то ин ҷо яъне муваффақ нашудааст. 1,5 дақиқа камтар то анҷоми вақти асосӣ боқӣ мондааст ва варзишгаре, ки бо ҷудогии сафед аст, бо нишон додани чанд равиши фаннӣ ё усулҳои техникӣ аз худ дарак дод, худро фаъол вонамуд кард ва доварони ё ҳайати комиссия низ дар мавриди фаъол будани ӯ шояд қазоват кунанд ва аз мураббаъ хориҷ шуданаш бар манфиати кор нахоҳад буд. Якам шояд осеб дида бошад Мамадназаров, ки ба табиб эҳтиёҷ пайдо карданаш ва бо сабаби яктарафа доштан ба Мамадназаров корди зард дода мешавад ва ҳамоно худро чусту чолок ва пурэнерҷӣ нишон медиҳад. Вале равишҳои партобӣ, як ҳаракати зебои варзишгар Боқиев буд ва акнун Боқиев барои равишҳо ё усулҳои хафа кардан шимеваза имконият дошт, вале онҳоро низ натавонист ба мавқеият истифода барад. Дар равишҳои кор дар замин, дар бахши шимеваза усулҳои хафа кардан, вале то охир нарасонд ҳамин мавқеиятро. Ба ҳар ҳол қувваозмоӣ идома мекунад. Варзишгарони тоҷик барои роҳ ёфтан ба марҳилаҳои баъдӣ мубориза мекунанд. Онҳоро паҳлавонони ӯзбекистонӣ интизор ҳастанд, дӯстон. Ва бори дигар ҳамон равиши шимеваза, усули хафа кардан аз қисмати гиребони ҳариф, вале муваффақ намешавад. Вақти асосӣ ба анҷом мерасад. Голден скор ё дақиқаҳои тиллоиро бо ҳам хоҳем дид, дӯстон. Голден скор, натиҷае ки рӯи намолавҳа дарҷ шудааст, ба ҷуз як корди зарди Мамадназаров дигар ҳеҷ аст. Ба ҳар ҳол ин варзишгарон бояд аз равишҳои партобӣ бештар кор бигиранд. Мавқеият бар ҳар ду варзишгар ҳам ба назар мерасид, вале касе аз онҳо натавонист ки хубтар истифода кунад он мавқеият, он имконе ки барои партоб кардан воқеан вуҷуд дошт. Ва як ҳалук аз пай буд, аммо довари марказ хомӯш аст. Инҷо бидуни шаку шубҳа ва зари буд. Довари марказ ишора мекунад, ки бояд ба видеодовар таваҷҷӯҳ кард, наворҳои тадриҷиро бояд дид ва фурсат ҳаст, ки мо низ аз наворҳои тадриҷӣ дидан кунем ва қазоват кунем. Воқеан инҷо вазаре ҳаст, дӯстон, бояд ҷои шаку шубҳа ва тардид набошад, чунки ҳалук аз байн бисёр ба маврид ва айни муддао истифода шуд. Ҳамон равиши коучигари, оучигари бисёр ба маврид ва ҷаззоб истифода шуд. Ҳайати комиссия низ дар мавриди ҳамин партоб қазоват мекунанд. Воқеан бубинем доварон чӣ қазоват мекунанд ва чӣ хулосагирӣ хоҳанд кард. Аз нуқтаи назари мо воқеан партоби ҷаззобу диданӣ ва бисёр айни муддао буд. Дар айни иҷро шудан воқеан як техникаи баландро истифода кард ин варзишгар. Пои худро дар байни пои ҳариф тарзе, яъне ҳамун суръати гузоштани пои худро ба байни пои ҳариф ва як фишор ба самти муқобилро ба тарзе иҷро кард, ки воқеан варзишгар Мамадназаров худ ҳайратзада шуд. Ва ҳамин тариқ бубинем доварон то ҷое, яъне дар мавриди ин партоб, яъне якам тӯлонитар қазоват мекунанд. Шояд аз нигоҳи техникӣ якам дар мавриди ҳамин партоб шояд видеодоварон ҳамон наворро хуб дида натавонанд ё ин ки дар мавриди он хуб қазоват накунанд. Шояд якам ишколи фаннӣ бошад, вале он вазаре буд, дӯстони азиз, ман гумон мекунам ҳамон лаҳза худи Суҳроб бояд дар ин маврид қазоват мекард. Чаро? Чунки чун худи довар аз самти дигар буд, натавонист ҳамон қисмати бадани ҳарифро бибинад, ки воқеан ба замин бархӯрд, рӯи татами бархӯрд ва ҳамин тариқ як рақобате ки воқеан лаҳзаи охираш ҷолиб буд, аммо доварон ҳанӯз қазоват накарданд. Аз лиҳози фаннӣ ё технологӣ ва мураббиёни мо чандон бубинед, яъне корашон тезтар ва фавритар нест. Ин қазоват ин қадар тӯлонӣ кашид, ҳудуди 1-2 дақиқа мешавад, ки фақат дар мавриди як партоб доварон хулосагирӣ доранд ва ҳанӯз ҳам мушаххас нест, ки чӣ хулосаи интиҳоиро мебароранд. Ба ҳар ҳол вақт нишон хоҳад дод, дӯстон. Гумон мекунам, агар доварон дар мавриди ҳамин партоб дар ҳамон лаҳзаи аввал яъне қазоват мекарданду дида медухтанд, вале доварон инҷо қазоват карданд, ки он партоб вазаре набудааст. Ба ҳар ҳол наворҳои тадриҷиро худи шумо бинандагон дидед ва худи шумо қазоват кардед ва ҳукми довар дар ин ҷо воҷиб аст, дӯстон. Чизе намегӯем мо, доварон он чи ки қазоват карданд, пас ҳақ бар ҷониби онҳо шояд бошад. Дақиқаи Голден Скор идома меёбад, пушти сар мегардад. Дар маҷмӯъ 5 дақиқа ин варзишгарон бо ҳам рақобат карданд ва чун ба назар мерасад, шидои дуюм ба варзишгар Мамадназаров бинобар сабаби як зайл ва бенатиҷа қапидан аз ҷуфти гиребони ҳариф ду шидо мегирад. Вале гумон мекунам, ҳамон нодида гирифтани партобе, ки аз сӯи варзишгар Боқиев буд ва фишори ӯ дар айни иҷрои як усули зарбаоӣ ҳам ҳанӯз бенатиҷа ҳаст. Имрӯз варзишгарони ҷавон умедбахши мо хеле равишҳои ҷаззобу диданиро нишон медиҳанд ва ин ҳам амалкарди ҷаззоб барои усулҳои лат додан, вале муваффақ намешавад. Рақобат аз 5-6 дақиқа бештар мешавад акнун. Дақиқаи ҳафтуми рақобат аст, дӯстон, ва бо як иштибоҳи ҷузъии фанние, ки шояд аз сӯи доварон сар зада бошад, ин бозмоӣ яъне тӯлонитар мешавад ва як партофти сеое наге аз сӯи варзишгар Мамадназаров ва ҳамоно бенатиҷа. Акнун довари марказ Суҳроб Раҳимов мате ё амри манъи қуввозмоиро медиҳад ва шояд дар мавриди сеюмин шидо, на, сеюмин шидо ҳанӯз дода намешавад ва рақобат идома меёбад. Як мусобиқаи тӯлонӣ ва бенатиҷа дар лаҳзаҳои поёнӣ. Бубинед, ва мухлисон низ дар мавриди сеюмин шидои Мамадназаров инҷо садо баланд мекунанд. Воқеан ҳарифи Мамадназаров Боқиев хеле ҷаззоб буд. Як усули партобӣ ва фишор ва як зидди ҳамла низ бенатиҷа. Воқеан хеле кӯшиш кард Боқиев. Инҷо аввалкардҳои Боқиев нисбат ба Мамадназаров бештар ҳастанд, яъне усулҳое ки иҷро мешаванд аз сӯи Мамадназаров зиёдтар, на, аз сӯи Боқиев зиёдтар. Мамадназаров бештар дар ҳолати дифоӣ қарор мегирад ва зидди ҳамларо ба кор мебарад. Ва довари марказ ба Шакармаҳмад Мирмаҳмадов бо сабаби яъне садо баланд кардан ва он машварате ки нисбат ба шогирдаш медод баландтар ки шуд, аз ҳамин лиҳоз ӯро аз майдон берун кард. Аз канори татами рақобат идома мекунад. Як учимата дар мадди назари Мамадназаров буд, вале Мамадназаров то ба охир нарасонд ҳамон амалкардро. Воқеан рақобат дақиқаи ҳаштумаш аст ки ба анҷом мерасад ва аз равишҳои гуногун як зидди ҳамлаи дигар бенатиҷа. Ва қазовати доварро бубинем чӣ ҳаст дар мавриди варзишгари актив ё фаъол. Агар як шидоии дигар ба ҳар ду варзишгар бо сабаби камкорӣ пешниҳод кунад, пас ғолибият ба Боқиев дода хоҳад шуд ва Боқиев ба марҳилаи баъдӣ роҳ меёбад. Ё рақобат идома мекунад. Боқиев дар лаҳзаҳои баъдӣ ё фурсатҳои поёние ки рақам мехӯранд худро бештар фаъол нишон медиҳад. Дақиқаи нуҳуми рақобат аст дӯстон миёни Мамадназаров ва Боқиев. Мавқеият дорад Боқиев барои партофт аз ҳалуки байн, вале муваффақ нашуд. Бинобар сабаби аз мураббаъ берун шудан шуру шавқи ташвиқгаронро мебинем. Ҳамин тавр ҳам мешавад. Мамадназаров ҳарчанд иддао мекунад, вале инҷо ман гумон мекунам ҳақ бар ҷониби довар ҳаст ки қазовати сеюмро хуб кард. Яъне воқеан ин варзишгар чанд маротиба партоб дошт, яъне Боқиев. Боқиев чанд партоб дошт, амалкардҳои хеле зиёд дошт нисбат ба Мамадназаров. Ҳарчанд Мамадназаров кӯшиш кард, вале чӣ илот, варзишгаре ки хубтар тамрин дидааст, яъне вақт бар суди ӯ тамом шуд. Акнун дӯстон дар болои татами як рақобати умедворам ҷаззобу диданиеро бо ҳам тамошо кунем, чунки инҷо ду варзишгаре рақобат ва рақобат мепардозанд ки воқеан ҳар ду ҳам варзишгарони умедбахш ва варзишгароне ки варзишгари ӯзбекистонӣ 22 сол дорад, оне ки бо ҷудогии сафед ҳунарнамоӣ мекунад, Ҷаҳонгир Алмахмадов, варзишгари 22 сола аз вилояти Сурхандарёи Ҷумҳурии Ӯзбекистон, устоди варзиши Ӯзбекистон аст ва ҳарифи ӯ бошад Дурандеш Муродов, варзишгари тоҷик бо ҷудогии кабуд. То ин ҷои рақобат ҳанӯз касе аз варзишгарон муваффақ ба касби имтиёз нашуданд. Дар лаҳзаи аввал бубинед чӣ гуна як ҳалуки байн ба самти муқобил, фавран ҳам Фаррух Собиров ин амали партобиро ипон баҳогузорӣ кард. Варзишгари Ӯзбекистон воқеан техникаи баланд ва ҷаззобу диданиеро нишон дод. Дар ин ҳолатҳо яъне утсури гоши бештар бардошта ва задан истифода мешавад. Сури гоши бисёр ба маврид истифода шуд, ҳамон тавр ки мушоҳида кардед дӯстони азиз. Ва ин варзишгаре ки аз дастаи вилояти Суғд буд аз даври мусобиқот ҳазф шуд, Мурод Дурандеш Муродов ва ҳамин тариқ варзишгари Ӯзбекистон Ҷаҳонгир Алмахмадов ба даври сеюми рақобатҳо роҳ гирифт. Ӯ дар даври сеюм бар муқобили шогирди Шералӣ Бозоров Фахриддинов Сунатулло рақобат хоҳад кард. Ва ҳарифи ӯ бошад варзишгар Сунатулло Фахриддинов, Узбекистан, Суфи, Таджикистан. Варзишгари 19 сола, шогирди Шералӣ Бозоров, устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 5 карат чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Сунатулло Фахриддинов, оне ки бо ҷудогии кабуд аст, дар ҳамон лаҳзаи аввали рақобат бинобар сабаби як ҳаракати техникии бемавриди дастони варзишгари бо либосҳои сафед Сабралиев то ҷое ба назар мерасад, ки осеб дида бошад, вале рақобат идома меёбад. Дӯстони азиз, ин ҳам лаҳзаи аввали бо ҳам даромехтан ва мавқеият гирифтани кумиката аз самти пушти гиребони ҳариф, як кумикатаи классикӣ, нишон додани суръати баланд, даромадан ва партоб кардан. Чиматаро мехоҳад иҷро кунад, вале натавонист то ба охир аз ин мавқеият истифода кунад. Рақобат идома меёбад, дӯстони азиз. Шогирди Шералӣ Бозоров ҳам суръати зиёд нишон дод, хеле бо суръат рақобат кард. Вале то ба охир усули мавриди назарашро натавонист, ки истифода кунад. Бубинем, аз кадом равиш, аз кадом самт варзишгароне, ки ба ду самт воқеан якзайл метавонанд, ки ҳамон равишҳои партобӣ, усулҳои зарбаоиро истифода кунанд, онҳо воқеан варзишгарони муваффақтар ҳастанд дар қиёс ба ҳарифашон. Ҳарду варзишгарон низ аз усули ҳалок аз як томоенаги бисёр ба маврид ва зари баҳогузорӣ мешавад ба Сабралиев. Сабралиев тавонист исбот кунад, ки дар равишҳои томоенаги фанди хоб ё ҳамон усули пуштнокӣ ва истилоҳ ҳарифро ба самти муқобил партоф намуд ва Сабралиев Ҳикматёр соҳиби як вазари шуд. Фаррух Собиров, довари дараҷаи ҷумҳурӣ, барои ҷобаҷоӣ ё ҷобаҷогузорӣ вале камарбанд як ҳам ишора кард. Рақобат идома мекунад. Воқеан аз нигоҳи аввал чун ба назар мерасад, кумиката ё ҳамон марҳилаҳои доштану қапидан аз сӯи Фахриддинов хеле хуб ҳастанд. Фахриддинов мавқеият дорад барои иҷро кардани усулҳои кор дар замин, вале муваффақ нашуд. Муваффақ нашуд. Рақобат идома мекунад, дӯстони азиз. Рақобат идома меёбад ва бубинем дар идома 2 дақиқаи дигар, ки боқӣ мондааст, оё Фахриддинов аз як имтиёзи вазаре, ки ба ҳарифаш вогузор кардааст, ҷуброн мекунад ё як вазари дигар Сабралиевро ба марҳилаи баъдии рақобатҳо хоҳад баровард. Фаррух Собиров акнун чӣ хулоса мекунад дар ин ҷо? Ҳеҷ. Фурсатҳо аз даст мераванд барои баробар кардани натиҷа, вале 1,5 дақиқа ки боқӣ мондааст, ин 1,5 дақиқа метавонад воқеан фурсатҳои зиёдеро ба миён биёрад бо сабаби аз сари остини ҳариф бемавқеъ доштан. Як шидо ба Фахриддинов аз сӯи Фаррух Собиров, довари марказ, ва ба ҳамин тариқ ин амалкардҳои поёнӣ, он амалкардҳое ки дар лаҳзаҳои поёнӣ буд, бенатиҷа анҷом шуд. Метавонист, ки як воситаи вақткушӣ барои Сабралиев ба анҷом бирасад. Аз мураббаъ набояд хориҷ шавад. Як равиши зебои дигар, дӯстон, Ёко Отоши бисёр хуб истифода шуд ва ба ҳамин тариқ ӯ қабл аз анҷоми вақти асосӣ дар муддати 3 дақиқаю 5 сония пирӯз аз майдон хориҷ мешавад ва ба даври баъдии рақобатҳо роҳхат мегирад. Наворҳои тадриҷиро Агар мушоҳида кунем, дӯстон, мебинем, ки ҳар ду ҳолате, ки ин варзишгар истифода кард, қариб ки бар зидди ҳамлаҳо рақам хӯрданд. Воқеан ҷаззобу диданӣ ва усули охираш ҳам хеле хуб буд. Ҳамин тариқ Сабралиев, устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон, даври дуюми рақобатҳоро бо пирӯзӣ пушти сар карду ба даври сеюм роҳат гирифт. Варзишгари ӯзбекистониро дар даври сеюм яъне Ҷаҳонгир Алмаҳмадов интизор аст. Ва феълан варзишгар аз Тоҷикистон Шоҳрух Ҳусайнов, оне ки бо ҷудогии сафед аст, дастпарвари клуби варзишии Вастан аст. Ӯ дар муқобили на варзишгаре ки бо ҷудогии сафед аст, дӯстони азиз, варзишгари Ӯзбекистон аст Қодиров ва ҳарифи ӯ аст Мирзозода, варзишгаре ки дастпарвари клуби варзишии Вастан ҳаст, дастпарвари Рустам. Ва варзишгари мо бо як ҳарифи воқеан пурқувват рӯбарӯ шудааст. Даври аввалро варзишгари мо бисёр хуб сипарӣ кард. Акнун бубинем дар даври дуюм чӣ гуна рақобат мекунад дар муқобили варзишгари ӯзбекистонӣ. Мавқеият дорад варзишгари мо Абдуллоев барои як партофти иппон сеоянаге, вале муваффақ нашуд. Хушбахтона дасташро ҳам аз чанги ҳариф раҳо дод, чунки усулҳои дарднок низ хеле зиёд истифода мешаванд. Иброҳим Абдуллоев, варзишгари мо, ки дар клуби варзишии Вастан тамрин мекунад, ин бор ҳам мавқеият дорад. Бубинед, як сеоянаге ки хуб истифода мекард дар гузашта, ин бор дар мадди назар мегирад, вале то охир намерасонад. Абдуллоев Иброҳим дар муқобили Ҷасур Самадов, варзишгари бистсолаи Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Ӯ устоди варзиш аст, дар Чирчиқ ба дунё омадааст. Ин варзишгари бистсолаи ӯзбекистонӣ унвони чемпиони Ӯзбекистонро ба даст овардааст. Воқеан дар Ӯзбекистон низ унвони чемпиониро ба даст овардан миёни ин варзишгарон хеле сахту сангин аст. Ҳатто бубинед, бинобар сабабе ки яъне сармураббии дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар ин ҷо ба мо иброз дошта буд, яъне бинобар сабабе ки барои мусобиқоти яъне тақвимии Федератсияи ҷаҳонии ҷудо омодагӣ дидани ҳайати дастаи мунтахаб, он варзишгароне ки шумораи як ва дуи Ӯзбекистон ҳастанд, аз ин лиҳоз онҳо натавонистанд рохат, яъне сафарбар намоянд онҳоро. Аз ин лиҳоз дигар варзишгарони ӯзбекистонӣ, онҳое ки шумораи се ва чаҳор ҳастанд, аз дигар клубҳои варзишӣ ба ин мусобиқот сафарбар шуданд. Як усули зидди ҳамла макикоми варзишгари ӯзбекистонӣ воқеан пурқувваттар будааст нисбат ба Абдуллоев ва Иброҳим Абдуллоев бошад дар вазни дар ва як амалкард усули дардноки варзишгари ӯзбекистонӣ қабл аз анҷоми вақти асосӣ боис шуд, ки Иброҳим Абдуллоев таслим шавад ва ба ҳамин тариқ варзишгари ӯзбекистонӣ Ҷасур Самадов исбот кард, ки ӯ нисбат ба варзишгари мо ҷасуртар аст, ба марҳилаи чоруми рақобатҳо роҳхат гирифт. Ҷасур Самадов варзишгаре ки аз Чирчиқи Ӯзбекистон 20 сол дорад. Ба даври чаҳоруми рақобатҳо роҳхат гирифт. Пас аз як пирӯзии дигар метавонад ки ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳхат бигирад. Ва боз дар гилем ё татамие ки гузориши мустақими мо дӯстон ҷараён дорад, Муҳаммадризо Қувватов бо ҷудогии сафед аст. Ӯ дар муқобили Фаррух Ҳалимов барои роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳоӣ талош хоҳад кард. Феълан чаҳорякниҳоӣ, яъне даври чаҳорякниҳоиро бо ҳам тамошо дорем ва дар сурати роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳоӣ воқеан барои ин варзишгарон сахт хоҳад буд, чунки онҳо як варзишгари ӯзбекистониро дар марҳилаи нимниҳоӣ хоҳанд дид. Муҳаммадризо Қувватов бо ҷудогии кабуд аст. Ин ҷоизадори ҷоми Аврупо аст. Дар Тоҷикистон низ чандин маротиба тавониста ки унвони чемпиониро дар мусобиқаҳои дохилӣ ба даст биёрад. Аз ҳамин рӯ ҳам устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ ҳаст, яъне варзишгари воқеан мумтоз ва дар кори худаш устоз аст. Ва бубинем як ҳаракате ки аз ҳалоки байн кор гирифт бо равиши учимата натавонист то ба охир бирасонад, вале бо ин вуҷуд амалкард аз сӯи ӯ буд. Муҳаммадризо Қувватов акнун наздик мешаванд барои як партоби бо ду даст, вале муваффақ намешавад. Дар ин ҷо рақобат идома дорад. Муҳаммадризо Қувватов мавқеият ва он фурсате ки дошт хуб истифода накард. Довари марказ Фаррух Суҳроб Раҳимов дар кадом маврид бо ҳайати доварон машварат дорад? На, инҷо варзишгар ки осеб дидааст ба табиб ниёз дорад. Баъд аз як расонидани кӯмаки тиббӣ рақобат идома меёбад. Дӯстон, Муҳаммадризо Қувватов ҳам дар ҳамон лаҳзаи аввале ки ин варзишгарон бо ҳам бархӯрданд, як ҳолати бо ҳам даромехтани варзишгарон воқеан наздик ва иҷро шудани чанд фан боис ба он гардид ки яъне варзишгар то ҷое осебпазир бошад. Яъне ҳарифи Муҳаммадризо акнун мавқеият. Муҳаммадризо ҳеҷ чашми гурез надорад, чашми тарс надорад ва Муҳаммадризо Қувватов варзишгари 21 сола, ин шогирд ё дастпарвари Ҷомаҳмад Толибов мебошад. Дар Наврӯзгоҳ низ соли гузашта тавониста буд ки ба сифати ғолиб зоҳир шавад ва як томои наг аз сӯи ҳарифи ӯ муваффақ нашуд. Муҳаммадризо Қувватов роҳи худро ба марҳилаи баъдии рақобатҳо ҳамвор хоҳад кард дар сурате ки заработи фаннӣ ё ҳамон зарбаҳои фанние ки иҷро мешаванд, усул ё ҷузъиёти техникӣ ва боз ҳам ҳамон ҳалуки байн партоф ба самтҳои гуногун дар мадди назари Ҳалимов, вале Ҳалимов ҳам натавонист он равишҳоро то ба охир анҷом бидиҳад ва як ҳаракат бо усули хафа кардани шимеваза Муҳаммадризо Қувватов ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳхат мегирад, ҷое ки ҳарифаш Самадов ӯро интизор хоҳад буд. Ба даври чаҳорякниҳоӣ роҳхат мегирад дӯстон Қувватов. Ҳамин тариқ дар равишҳои кор дар замин ё шимеваза, он равиши усули хафа кардан ё шимеваза кор дод. Ҳамин тариқ Муҳаммадризо Қувватов ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ баромад, ҷое ки ба Ҷасур Самадов, варзишгари ӯзбекистонӣ, рақобат хоҳад кард. Ва феълан барои роҳ ёфтан чаҳорякниҳоӣ дӯстони азиз боз ду тан аз варзишгарони умедбахши тоҷик, Искандаров Шуҷоъ бо ҷудогии сафед аст, ӯ дар муқобили ҳарифаш Боқиёв Валӣ Маҳмад бо ҷудогии кабуд рақобат мекунад. Валӣ Маҳмад Боқиёв дар рақобати гузашта воқеан як ҳунарнамоии сахту мушкилгузаре дошт, ки ҳудуди 10 дақиқа дар Голден Ско бо ҳарифаш рақобат кард. Як зидди ҳамлаи бисёр хуберо бо равиши макикоми ба кор бурд, вале бубинед, ки боз ҳам Суҳроб хомӯш аст дар ин маврид. Ин вазаре аст дӯстони азиз, ман гумон мекунам, чун мо борҳо мусобиқоти сатҳи байналмилалиро тамошо кардаем. Дар ҳамин равиш агар дар наворҳои тадриҷӣ дӯстон манзури шумо бигардад, аз сӯи коргардони мо тамошо кунед, бубинед, ки чӣ гуна аз зидди ҳамла хуб кор мегиранд. Яъне варзишгар то ҳадде ки имкон дорад ҳарифро партоб намояд, вале худаш зери як усули ҳариф қарор мегирад. Як зидди ҳамлаи ҳариф боис ба он мегардад, ки ӯ як қисмати баданаш ба болои татам меафтад. Ҳамин тариқ вазари баҳогузорӣ шавад. Имрӯз гумон мекунам дуюмин вазаре бошад, ки дар мавриди ин варзишгар нодида гирифта шуд. Ба ҳар ҳол гумон мекунам дар идомаи рақобат ҳақ ба ҳақдор хоҳад расид. Инҷо ҳукми довар воҷибтар аст дӯстон дар айни рақобат, ва шояд доварон низ инҷо хеле ҷаҳду талош мекунанд, ки истеъдод, ҳунар ва ҳамон савияи дониши фанние ки доранд дар айни қазоват кардан дар мавриди ҳунару истеъдоди ин варзишгарон онро хуб ба кор баранд ва тарафгирӣ аз сӯи доварон мушоҳида нашавад. Ва гумон мекунам ин адолати доварие ки дар ин ҷо агар ҳукмфармо бошад, муҳимтарин нукот хоҳад буд. Чунки воқеан вақте агар як партоби варзишгар ба ин навбат гирифта намешавад, варзишгар то ҷои рӯҳшикаста хоҳад шуд ва дар идомаи рақобат ҳамон тавр ки мебинед, медонем дӯстон, яъне таъсири равонӣ ҳам ба варзишгарон беасар намемонад. Рақобат идома мекунад дӯстони азиз ва як партоби камарӣ мавқеият бубинед чӣ гуна дӯстони азиз аз усули коши ваза бисёр ба маврид истифода кард. Шуру шавқи мухлисон низ дар маҳал ё салони баргузории мусобиқат барангехт ва воқеан имрӯз исбот кард ин варзишгар, яъне Боқиёв Валӣ Маҳмад, ки дар айни иҷро кардани равишҳои партобӣ нисбат ба ҳарифонаш бартарӣ дорад. Ба ҳамин тариқ ҳамон нуқтаи назаре ки дӯстон гуфтам ҳақ ба ҳақдор хоҳад расид, мову шумо низ дар амал татбиқ шудани ин нуқтаи назарро мушоҳида кардем. Ба ҳамин тариқ як равиши ҷаззобу диданӣ бо коши ваза ва баъдан фишори ҳариф ба самти татами бисёр ба маврид иҷро шуд ва ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ Боқиёв Валӣ Маҳмад роҳхат гирифт. Акнун довари марказ ҳам иваз шуд дӯстон. Дар татами якум Фаррух Собиров, боз як довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ дар мавриди рақобати баъдӣ марҳилаи сеюми рақобатҳо дӯстон қазоват мекунад ва бубинем ин бор Як тан аз варзишгарони ӯзбекистонӣ дар муқобили Сабралиев қарор мегирад. Алмаҳмадов Ҷаҳонгир дар муқобили Сабралиев Ҳикматёр. Дар мавриди яъне мушаххасоти дастовардҳои ин варзишгарон дӯстон дар марҳилаҳои якуму дуюм низ барои шумо иттилои бештар додам. Аз ин лиҳоз гумон мекунам ки бештар ба ҷараёни ин рақобат агар таваҷҷӯҳ кунем хубтар хоҳад шуд. Ҳар ду варзишгар низ дар марҳилаҳои гузашта бисёр ҳунари хуб нишон доданд. Як зидди ҳамла бисёр ба маврид истифода шуд аз сӯи варзишгари ӯзбекистонӣ ва ӯ вазари гирифт. Аз ипон сеоенаги варзишгар ин вазари ба варзишгари Тоҷикистон буд дӯстон ва дар намолавҳа доварон вазариро ба варзишгари Ӯзбекистон дода буданд дар ибтидо. Воқеан варзишгари мо буд ки як зидди ҳамлаи бисёр хуб кард ва инҷо доварон акнун бо дар мавриди ҳамон партоби лаҳзаҳои охире ки аз сӯи варзишгари мо Сабралиев буд қазоват мекунанд. Ва воқеан вазари он ҷо дида мешуд. Бубинем доварон чӣ қазоват мекунанд. Дар мавриди қазовати доварон воқеан дӯстон чун гуфтем якам аз лиҳози ишколи техникӣ доштанашон дертар қазоват мекунанд. Вагарна ҳамон тавр ки борҳо мушоҳида кардаем дар мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ, дар фаслҳои ҷудои ҷаҳонӣ, дар мусобиқоти Осиё ки IGF баргузор мекунад дӯстон, воқеан доварон ё ҳайати комиссия дар мавриди ин ё он пардохт фавран яъне қазоват мекунанд. Фавран ҳамон видео доварро мебинанд ва хулосагирӣ мекунанд. Умедворам доварони мо низ ба ин сатҳ бирасанд ва бо сабаби дар мавриди як партофти кӯчаке ки воқеан бубинед дар ҳамон лаҳзаи аввал аз нигоҳи аввал низ мушоҳида кардан мумкин буд ки партофт аз сӯи варзишгари мо буд, зидди ҳамла аз сӯи варзишгари мо буд. Фаррух Собиров фавран ҳам инро эҳсос карду вазари дод, вале дар наворҳои тадриҷӣ видеодоварон инҷо якам яъне фурсат ё замони қазоватро дарозтар кашиданд. Ба ҳамин тариқ бо як вазари варзишгари мо пешсаф аст дӯстони азиз ва боз як зидди ҳамлаи дигар ба монанди ҳамон инҷо воқеан вазари дуюм бояд рақам мехӯрд ва як зидди ҳамлаи варзишгари ӯзбекистонӣ акнун ипол мешавад. Бубинед ки агарчи як зидди ҳамлаи варзишгари мо ба инобат гирифта нашуд аз сӯи доварон, дар мавриди зидди ҳамлаи дуюм ки аз сӯи варзишгари ӯзбекистонӣ буд, чӣ гуна он баъд аз амри довар буд, аз ҳамин лиҳоз довар дар он маврид қазоват накард. Боз ҳам як зидди ҳамлаи дигар аз сӯи варзишгари мо ба як фанди хоб ва боз ҳам ҳалук аз пешу пӯш бубинед чӣ гуна истифода мекунад. Равишҳои макикоми дӯстон бештар истифода мешаванд ва дигар равишҳои партобиро камтар мушоҳида кардем. Инҷо фақат зидди ҳамла буд макикоми. Рақобат идома меёбад дӯстони азиз. Мавқеият ҳаст барои иҷро кардани чанд банду усули дигар. Як равиши дигар бар пушти пои ҳариф Ёко Отоши ва Отоширо чандон хуб истифода накард. Барои ҷобаҷогузории камарбанд ва кимано Фаррух Собиров ишора мекунад ва лаҳзаҳои баъдӣ бо ҳам даромехтани варзишгарон ҳалук аз байн ва боз зидди ҳамла аз сӯи варзишгари ӯзбекистонӣ ба самти муқобил ва вазари. Натиҷа баробар мешавад аз назари курд, аз назари имтиёзҳо 1-1 ба усули хафа кардан. Усули хафа карданро варзишгари ӯзбекистонӣ ба маврид истифода кард. Ҳамин тариқ варзишгари мо таслим шуд. Варзишгари мо таслим шуд ва варзишгари Ӯзбекистон ба марҳилаи баъдии рақобатҳо роҳ хат гирифт. Сабралиев имрӯз хеле кӯшиш кард. Агар дар наворҳои тадриҷӣ худи шумо мушоҳида кунед, дӯстони азиз, пас қазоват мекунед, ки воқеан варзишгари мо низ аз лиҳози фаннӣ хеле рушд карда буд. Дар ин рақобат нишон дод, ки тамрини сахт кардааст ва омодагии ҷиддӣ гирифтааст. Вале чӣ илоҷ, дар сонияҳои охир варзишгари ӯзбекистонӣ Ҷаҳонгир Алмаҳмадов нисбат ба ӯ пурзуртар баромад ва бо усули хафа кардан ӯро таслим намуд, ба даври чаҳорякниҳоӣ роҳ хат гирифт. Ва дар гилеми рақами якум, дӯстон, як рақобати ҷаззобу дидани мову шуморо интизор аст. Ду тан аз варзишгароне пас аз чанд лаҳза ба рақобат мебароянд, ки ҳарду ҳам воқеан арзандаи тавсиф ва ситуданӣ ҳастанд. Муҳаммадризо Қувватов бар муқобили Ҷасур Самадов пас аз чанд лаҳза дар татами якум дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ баҳри роҳ ёфтан ба нимниҳоӣ талош мекунанд, дӯстон. Дар татами дуюм рақобат миёни боз як варзишгари ӯзбекистонӣ ва ҳарифаш Юлдошев, варзишгари ӯзбекистонӣ, на, Юсупов дар рақобати охир ва Қуқаншоев варзишгари Тоҷикистон бар Юсупов рақобат дорад барои роҳ ёфтан ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ. Ин ҳам рақобати охир аст дар гилеми дуюм. Ва ҳамон тавр ки, дӯстон, гуфтам, бо ҷудогии кабуд варзишгари ҷавону умедбахши мо, оне ки дар мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ низ дастовардҳои шоёни таҳсин дорад, аз он ҷумла пурифтихортарин дастовардаш дар ҷоми Аврупо мебошад. Муҳаммадризо Қувватов бо ҷудогии кабуд аст. Дастпарвар ё омӯзишдидаи Ҷомаҳмад Толибов, ӯ дар муқобили Ҷасур Самадов, варзишгари 20-солаи ӯзбекистонӣ, баҳри роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳоӣ талош мекунад. Як томои наги фанди хоби варзишгари ӯзбекистонӣ бенатиҷа, чунки қабл аз оне ки то ба лаҳзаҳои охир бирасонад, инро Фаррух Собиров қуввозмоиро манъ карда буд. Ҷобаҷогузории камарбандро ишора мекунад Фаррух Собиров. Рақобат идома мекунад. Як ҳалуки лаб ва аз дохили пой ва як зидди ҳамла аз сӯи варзишгари ӯзбекистонӣ ва зари варзишгари ӯзбекистонӣ аз лиҳози қадду баст, бибинед, боло қомат боло баланд аст, қадаш баландтар аст. Варзишгари мо, бибинед, дар татами дигар варзишгари тоҷикистонӣ пирӯз шуд. Аз ин лиҳоз шӯру шавқ дар салони баргузории мусобиқот барангехт. Қуқаншоев пирӯз шудааст. Ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ роҳ хат мегирад. Феълан барои ҷуброн кардани як имтиёзи вазари, як имтиёзи нокомил Қувватов талош мекунад ва ё варзишгари ӯзбекистонӣ барои вазари авазати ипон муваффақ мешавад. Баъзе аз ҳаракоти нодуруст ҳам метавонанд барои лат ёфтани баъзе аз қисматҳои мушакҳои бадан боис шаванд. Аз ин лиҳоз ҳеҷ варзишгар воқеан чашмдор нест, ки кадоме аз амалҳоро ҳарифаш иҷро мекунад ва ӯ чӣ гуна дифоъ мекунад. Аз ин рӯ варзишгари ӯзбекистонӣ то ҷое пои рости худро лат бардошта вонамуд кард. Ин ҳам ҳамсони оне ки Хоҷазода Беҳрӯз дар марҳилаи финалии гран-при нишон бо ҳарифи ӯзбекистониаш рӯбарӯ буд ва ӯ дасти худро лат бардошта вонамуд мекард, вале дар лаҳзаҳои поёнӣ хеле ҷаззоб буд ва зари ба Муҳаммадризо Қувватов 1-1 аз лиҳози имтиёзҳои комил. Муҳаммадризо Қувватов ҳам акнун шанс пайдо кард, ки натиҷаро баробар кунад. 1-1 аз назари як имтиёзи нокомил. Ин имтиёз ҳам бо як зидди ҳамла рақам хӯрд. Муҳаммад Ризо Қувватов акнун шанс дорад. Бубинем ва томои наге дар муқобили варзишгарони қоматбаланд чандон хуб ба вуқӯъ намепайвандад. Аз ин рӯ бояд равишҳои партобӣ ё фануни ҷудоро ба тарзи дигар кор бигирад. Ҳанӯз фурсат хеле зиёд аст. Ин варзишгарони пурэнерҷӣ ва аз лиҳози фаннӣ пуркор ҳанӯз фурсат меёбанд. Усулҳои лат додани даст ва неваза бенатиҷа ба поён расид. 2 дақиқаи дигар то анҷоми вақти асосӣ. Боз варзишгари ӯзбекистонӣ низ пои худро ишора мекунад, ки гӯё лат бардошта бошад. Ба ҳар ҳол барои ба нимниҳоӣ роҳ ёфтан ин варзишгарон як рақобати сахтеро бояд сипарӣ кунанд, чунки ҳар ду варзишгар низ воқеан варзишгарони арзанда ҳастанд. Ин варзишгари ӯзбекистонӣ Ҷасур Самадов устоди варзиш аст дар Ӯзбекистон ва чемпиони Ӯзбекистон. Як ҳаракати зидди ҳамла ба коучигарӣ ва чӣ илоҷ, чӣ илоҷ. Муҳаммад Ризо Қувватов, Муҳаммад Ризо Қувватов натавонист, ки аз ҳарифаш дифоъ кунад ва варзишгари ӯзбекистонӣ бо як зидди ҳамлаи ба маврид тавонист, ки пирӯзӣ ба даст биёрад. Вазари авазати ипон Ҷасурро ба марҳилаи баъдии рақобатҳо яъне хоҳад бурд. Бубинед, чемпиони Ӯзбекистон имрӯз дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуна дурахшандагӣ дорад. Ӯ исбот кард имрӯз. Варзишгари мо агарчи дастовардҳои сатҳи байналмилалӣ дошт, барандаи ҷоми Аврупо шуда буд миёни наврасон, вале имрӯз дар баробари варзишгари Ӯзбекистон чандон яъне кораш омад накард ва ҳамин тариқ зидди ҳамлаи варзишгари ӯзбекистонӣ бисёр ба маврид буд ва вазари авазати ипон ӯро ба марҳилаи нимниҳоии рақобатҳо бурд. Даври чаҳорякниҳоӣ, дӯстони азиз, идома меёбад. Акнун Боқиевро бибинем, ки дар марҳилаҳои гузашта хеле дурахшон зоҳир шуда буд. Имрӯз дар муқобили варзишгари ӯзбекистонӣ чӣ гуна рақобат мекунад. Умеди мо ба ин варзишгар хеле зиёд аст, дӯстони азиз. Ҳаракоти ӯ хеле зиёд буд, равишҳои партобиро бисёр хуб истифода карда буд ва акнун бубинем, ки дар идомаи рақобатҳо аз ин равишҳои партобӣ метавониста бошад, ки истифода кунад ё на, инро вақт нишон хоҳад дод. Воқеан мо аз ин варзишгар низ умед дорем. Боқиёв хеле дурахшон зоҳир шуда буд дар марҳилаҳои қаблии рақобатҳо ва мавқеият барои варзишгари Ӯзбекистон ва як зидди ҳамла. Дар зидди ҳамлаҳо низ варзишгарони мо истеъдоди хуб доранд. Марҳилаи чаҳорякниҳоии рақобатҳо. Боқиёв дар муқобили Ҷаҳонгир Алмахмадов аст. Ин варзишгарон воқеан имрӯз хеле хуш дурахшида буданд. Варзишгари Ӯзбекистон дар рақобати қаблӣ дар муқобили Сабралиев хеле мушкил пирӯзӣ ба даст овард, вале ин бор бубинем акнун варзишгари дигари мо, ки воқеан хуш дурахшид то ин ҷои кор, амалкардҳои ҷаззобу диданӣ дошт ва як ҳалук аз самти берун натиҷае нест ва усули зарбаоии пешпойро мехоҳад истифода кунад ва равишҳои кор дар замин акнун шимеваза акнун истифода мешавад ва акнун усули дарнок кансетсу ваза. Варзишгари мо мавқеият дорад. Боқиёв Як усули дардноки ва бубинед, агар таслим нашавад варзишгари Ӯзбекистон, инҷо мавқеият бояд ёбад ва мате мегӯяд Фаррух Собиров. Воқеан як амалкарди бисёр сахту мушкилгузареро нишон дод варзишгари мо Боқиёв. Боқиёв Валимаҳмад имрӯз аз худ ҳунару истеъдоди фавқулода нишон дод, дӯстон, чунки хеле дар бахшҳои гуногун иҷро шудани равишҳои партобӣ аз сӯи ин варзишгарон бисёр ҷаззобу диданӣ ва саривақтӣ ҳаст. Ва бори дигар акнун мавқеият ё ҳамон кумиката барои партоф кардан, вале усулҳои зарбаоиро истифода мекунад. Аз самти рост ба пои по, ба пои рост ба назар мерасад, ки аз осотогари истифода кунад, вале чун зидди ҳамла низ аз сӯи варзишгари Ӯзбекистон бисёр ба маврид ҳаст, наметавонад ки то ба охир ва як сеоенаге довар чӣ хулоса кард? Парто ба сари шона, вале довар ишора мекунад, ки ба видеодовар ё наворҳои тадриҷӣ бояд таваҷҷӯҳ кунем ва баъдан хулоса барорӣ кунем. Аҳсан ба ин ҳунару истеъдоде, ки аз сӯи ин варзишгари ҷавону умедбахши мо сурат гирифт. Воқеан Боқиёв, варзишгари 21-солаи тоҷикистонӣ Валимаҳмад Боқиёв, хеле хуш дурахшида истодааст. Бубинед чӣ гуна, вале ҳеҷ дар мавриди ин партофти охир ҳеҷ хулосагирие нашуд. Бубинем дар идомаи як дақиқаи дигар боқӣ мондааст равишҳои партобӣ ва дигар усулҳоро чӣ гуна истифода мекунанд. Довар дар мавриди шидо бояд қазоват кунад. Бо сабаби камкорӣ ба варзишгари ӯзбекистонӣ шояд шидо бидиҳад Фаррух Собиров, вале барои ҷобаҷогузорӣ ба варзишгари ӯзбекистонӣ Ҷаҳонгир Алмаҳмадов ишора мекунад. Ҷобаҷоӣ карда мешаванд ва киманои ҳариф ва рақобат идома меёбад. Шумо, дӯстони азиз, гузориши мустақими моро аз маҳалли баргузории мусобиқаи байналмилалии ҳафтумин ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо тамошо доред ва феълан як шидои дигар аз назари кортҳои зард ё ҷазо натиҷа баробар аст, 1-1. Сонияҳои поёнии вақти асосӣ аст. Варзишгари тоҷикистонӣ бо ҷудогии сафед аст Боқиёв Валимаҳмад ва ҳарифи ӯ бошад Алмаҳмадов Ҷаҳонгир аз Ӯзбекистон барои роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳоӣ талош мекунанд. Як ҳаракати ҷаззоб, бубинед чӣ гуна аз зидди ҳамлаҳои ҳариф кор гирифтан мушкил аст. Ба ҳар ҳол тавонист варзишгари мо, ки ҳадди ақал ин ҳуҷуми ҳарифро шиканад. Яъне агарчи дифои кард, вале ин дифоъ дифои хуб буд. Сонияҳои поёнии вақти асосӣ, дӯстони азиз, 10 сонияи анҷомбахш. Як амалкарди партобии дигар тақдири ғолибро рӯшан хоҳад кард. Ҷаззобияти гӯштини ҷудо дар ҳамин ҷо аст, дӯстони азиз. Ин партоф партофти хеле ҷаззобу олӣ буд, аммо довар ҳеҷ қазоват намекунад. Дӯстони азиз, ҳайати комиссия мегӯяд, ки бояд дар ин ҷо таваққуф кард ва назар кард. Аммо чаро ин партоф ба инобат гирифта нашуд? Воқеан якам дарҳам барҳамие дар айни доварӣ кардани доварон ба мушоҳида мерасад ва ё шояд ин партоф баъд аз вақти асосӣ буд. Ба ҳар ҳол ин бор низ ҳақ ба ҳақдор хоҳад расид. Варзишгари ӯзбекистонӣ мавқеият як партоби олиро истифода кард бо равиши томоенаги. Ҳамин тариқ варзишгари Ӯзбекистон ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳхат гирифт. Ду варзишгари ӯзбекистонӣ дар марҳилаи нимниҳоӣ қарор мегиранд, дӯстони азиз. Боқиев аз даври мусобиқот ҳазф шуд. Боқиеве ки хеле хуш дурахшон зоҳир шуда буд то сонияҳои поёнӣ, вале чаро он партоб ба ин навбат гирифта нашуд, дӯстони азиз, инро худи доварон медонанд. Яъне ин як суолест ки матраҳ мехоҳад. Ҳамин тариқ варзишгари ӯзбекистонӣ бо як равиши партобии томои наге тавонист ки бисёр хуб истифода шавад, бисёр хуб ин усулро иҷро кунад ва ба марҳилаи баъди рақобатҳо роҳхат бигирад. Уранаге буд, дӯстони азиз, агарчи томои наге ба назар мерасид, вале уранаге буд. Ҳамин тариқ варзишгари ӯзбекистонӣ ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳхат гирифт. Ӯ дар марҳилаи нимниҳоӣ бар Ҷасур Самадов боз як тан аз ҳамватанонаш рақобат хоҳад кард барои ба финал баромадан. Гузориши мустақими хешро аз қасри варзишии шаҳри Хуҷанд идома медиҳем, дӯстон. Аз ҷараёни мусобиқаи байналмилалии ҳафтумин ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо даври нимниҳоӣ аст, дӯстони азиз, ки боз як тан аз паҳлавонони умедбахши тоҷик Муҳаммадзода Муҳаммад тавонист ки вазари бигирад ва роҳи худро барои баромадан ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор кунад. Ва варзишгари ӯзбекистонӣ бошад, оне ки бо ҷудогӣ ё либосҳои сафед аст, Собирхуҷа Юсупов. Ин варзишгарон низ бубинем акнун чун аз худ дурахшандагӣ нишон медиҳанд дар ин ҷои рақобатҳо. Кадоме аз инҳо муваффақ хоҳанд шуд ки то ба марҳилаи ниҳоӣ бароянд? Дар рақобатҳои финалӣ аллакай як тан аз варзишгарони Ӯзбекистон мушаххас шуд ва зари дуюм агар дода шавад, Муҳаммадзода Муҳаммад ба марҳилаи баъдии рақобатҳо хоҳад баромад, чунки ин варзишгар аллакай як вазари дорад ва агар вазари баъдӣ авазати ипон ва ба марҳилаи баъдии рақобатҳо роҳ ёфтан, ба марҳилаи финалии рақобатҳо дақиқан, ки барои ба даст овардани медали тилло ва ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муайян хоҳад шуд. Аммо бубинед чӣ гуна иштибоҳоте ки сари вақт агар ҷуброна асикоми дар сурати аз байни пойҳояш гирифтани ин фишори маҳкаме ки аз сӯи пойҳои варзишгари ӯзбекистонӣ аст. Ман гумон мекунам дар айни иҷрои дуюми варзишгари тоҷикистонӣ вазари дуюмро додан низ яъне ҳеҷ шаку тардиде надошт, чунки хеле кӯшиш кард ва он ҷузъиёти техникие ки сурат гирифт воқеан хуб буд аз сӯи варзишгари мо. Ва дар мавриди Муҳаммадризо Муҳаммад медонем, дӯстони азиз, ки ӯ чӣ гуна дар миёни наврасон аз худ дурахшандагӣ нишон дода буд ва бори дигар кӯшиш мекунад барои як томои наге, вале аз ҳаракоти кор дар замини ҳарифаш низ яъне пешгирӣ карданаш дар ин ҷо бисёр ба маврид аст. Устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ аст Муҳаммадизода Муҳаммад. Ӯ маротибаи аввал ки дар Гран-при Ташкент иштирок карда буд, чанде қабл дар яке аз фаслҳои воқеан муҳими ҷудои ҷаҳонӣ ки ба шумор меравад, ӯ мавқеи ҳафтумро гирифт ягон. Ва як ҳаракати дигар ки аз сӯи варзишгари ӯзбекистонӣ буд, варзишгари моро аз даври мусобиқот ҳазф кард. Акнун дар вазни 60 килограмми рақобатҳо финали варзишгарони Ӯзбекистонро тамошо хоҳем кард. Муҳаммадизода Муҳаммад аз даври мусобиқот ҳазф шуд, дӯстон. Воқеан бубинед то куҷо агар гӯем ки як кам агар иштибоҳи ҷузъӣ ҳам агар аз сӯи доварон рақам бихӯрад, яъне то ба куҷо оварда расониданаш аллакай муайян аст. Дӯстони азиз, марҳилаи нимниҳоии рақобатҳо шурӯъ шуд, ҷое ки ду тан аз варзишгарони бо истеъдоди ӯзбекистонӣ Самадов Ҷасур бар муқобили Алмаҳмадов Ҷаҳонгир рақобатро барои роҳ ёфтан ба марҳилаи финалӣ шурӯъ мекунанд. Варзишгари ноком барои ба даст овардани медали биринҷӣ талош мекунад ва варзишгари муваффақ барои ба даст овардани медали тилло. Ҳанӯз миёни варзишгарони мо, яъне Меҳрзод Суфиев шанс ё имкони хуб дорад то ба финал ва як ҳалук аз лаб бисёр ба маврид буд. Ин боис ба он гардид, ки ҳанӯз бубинед, бояд вазари ба ин баҳогузорӣ мешуд, аммо довар ҳанӯз қазоват накарда дар мавриди ин партоб коши гурума ва варзишгари ӯзбекистонӣ ишора бар он мекунад, ки гӯё лаб бардошта бошад. Дар сурати даст кашиданаш аз мусобиқа пас Самадов ба марҳилаи финалӣ роҳ хоҳад гирифт. Вале рақобат идома мекунад, дӯстони азиз. Ин мувофиқи иттилои сармураббии дастаи якачини Ӯзбекистон, ки ба Тоҷикистон ташриф оварданд, дар чемпионати Ӯзбекистон рақобат ба ҳадди сахту шадид мегузарад, ки воқеан яъне теъдоди иштирокчиён дар вазнҳо хеле зиёд ҳастанд ва аз ин рӯ ҳар кас дар он ҷо ғолибият ба даст оварданаш мушкил аст. Ва як рақобати наздики ин варзишгарон, дӯстони азиз, аммо тавр ки мушоҳида кардем, боз як зидди ҳамла ӯро наге ба назар мерасад, ки рақам бихӯрад. Шиёро гоши натавонист, ки то ба охир бирасад ин усул. Варзишгарони воқеан пурқувват ва Ҷасур Самадов, ки гуфтем чемпиони Ӯзбекистон аст, имрӯз низ аз худ дурахшандагӣ нишон медиҳад. Ва ҳамчунин Алмаҳмадов Ҷаҳонгир. Алмаҳмадов Ҷаҳонгир варзишгари 22 сола, ӯ яъне дар корномааш рақобат шуру шавқи мухлисон низ ба хотири он аст, ки як тан аз варзишгарони мо дар гилеми якум барои роҳ ёфтан ба финал талош дорад, ӯ имконаш бештар аст. Вале дар гилем ё татами якум, ки мо гузориши мустақимро манзури шумо дорем, варзишгарони ӯзбекистонӣ ҳанӯз касеш муваффақ ба касби имтиёзе нашуд. Вазари дуюм ба Ҷаҳонгир Алмаҳмадов бо сабаби камкорӣ ва ҳамин тариқ як шидои дигар ва як ҳалук аз байн бо равиши коучигарӣ, вале муваффақ нашуд, ки ин равишро то ба охир бирасонад. Ба назар мерасад, ки Ҷаҳонгир Алмаҳмадов осеб дидааст ва ба табиб ниёз пайдо кардани Ҷасур Самадов бо як сабаби зарбаи воқеан ғайриинтизорие, ки барои ӯ зада шуда. Ё шояд дар айни рақобат кардан баъзе аз умуман наздик шудан як бархурде ҳаст, ки бо сар низ варзишгарон эҳтимол ба рӯи ҳамдигар зарба мезананд ва ҳамин боис ба он мегардад, ки як осебе ба варзишгарон расонида шавад. Озмоӣ идома мекунад, дӯстони азиз. Марҳилаи нимниҳоиро мо шумо тамошо дорем. Дар дилеми дуюм варзишгари мо барои роҳ ёфтан ба марҳилаи финалӣ талош дорад. Дар гилеми якум бошад ду варзишгари ӯзбекистонӣ. Гуфтам, дар маҷмӯъ 87 варзишгари ӯзбекистонӣ бар мусобиқоти байналмилалии ҳафтумин ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо ба шаҳри Хуҷанд ташриф оварданд. Golden Score инҷо қуввозмоӣ бояд манъ шавад. Рақобат идома меёбад, дӯстони азиз. Ва довари марказ барои ҷобаҷогузорӣ камарбанд ишора мекунад. Дар идомаи рақобати ин варзишгарон акнун бубинем, ки оё ягон иттифоқи дигаре меафтад ё на. Ба ҳар ҳол вақт нишон хоҳад дод. Танаффус хеле зиёд шуд. Варзишгарон дар айни аз ҳам аз кумиката ҷудо шудан то ҷое нафас рост мекунанд, нафаси бештар мегиранд. Шӯру шавқи мухлисон, ки ба фазои ин варзишгоҳ як шукӯҳи дигар зам мекунад. Ва барои хотир аст, дӯстони азиз, ки варзишгари мо дар марҳилаи нимниҳоӣ дар гилеми дуюм ба финал роҳ ёфт. Ӯ бо вазари ва васати по ба марҳилаи баъдӣ роҳ хоҳад гирифт. Ӯ ба ана ҳамин варзишгаре, ки яъне Ҷасур Самадов, оне ки дар гилеми якум низ пирӯзӣ ба даст овард, рақобат хоҳад кард. Суфиев низ, Суфиев ва ҳамон тавр ки мушоҳида мекунем, дӯстони азиз, финал низ ҷаззобу диданӣ хоҳад шуд, чунки як тан аз варзишгарони тоҷик Меҳрзод Суфиев бар муқобили ҳарифаш аз Ӯзбекистон Ҷасур Самадов, як варзишгари боистеъдод ва чемпиони Ӯзбекистон, дар финал рақобат хоҳанд кард. Феълан ду тан аз паҳлавонон, ки мо ҳунару истеъдоди онҳоро тамошо дорем, баҳри ба даст овардани медали якуми биринҷӣ дар мусобиқаи байналмилалии ҳафтуми ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба дзюдо иштирок мекунанд. Довари марказ Фаррух Собиров довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ аст ва дар айни шарҳи рақобатҳои марҳилаи ниҳоӣ манро ҳамроҳӣ мекунад Комроншоҳи Устопирён, он варзишгаре ки тавониста нахустин маротиба миёни ҷудоварзони тоҷик унвони чемпионии Осиёро ба Тоҷикистон биёрад ва ҳамчунин аз се фасли гран-приҳои IGF ё мусобиқоти байналмилалии ҷудо ба Тоҷикистон се медали тилло овардааст. Комроншоҳ, хуш омадед ба марҳилаи ниҳоии рақобатҳо. Ва имрӯз ки шумо варзишгарони вазнашон сабукро тамошо кардед, аз лаҳзаҳои аввал ки пайгирӣ мекардед ва мегуфтед, ки ин равиш, фанун ва он усулҳое ки паҳлавонон иштирок мекунанд, ба ҳар ҳол мо имрӯз Қувватов Муҳаммадризо, он паҳлавоне ки дар ҷоми Аврупо барандаи нишони тилло шуд, ӯро бар муқобили ҳарифаш тамошо дорем, ки аз Ӯзбекистон аст. Дар мавриди рақобатҳои имрӯзаи ин варзишгарони вазнашон 60 кило назари шумо чӣ гуна аст? Салому дуруд ба мухлисони гӯштини дзюдо. Мо имрӯз дар ҳафтуми мусобиқаи байналмилалии ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд қарор дорем. Имрӯз мо шоҳиди паҳлавонони гӯштирони 60 кило гаштем ва алон бошад дохилӣ барои медали биринҷии ин мусобиқот мо тамошо дорем. Паҳлавони либос босафед Қувватов мебошад, аз Тоҷикистон, бисёр ҳунарнамоӣ хуб кард ва он қувваи идома дорад. Ва дар мавриди он иҷрои фанун, он заработи фанун ё баъзе аз усулҳои зарбаоӣ, ки мегӯянд вақте Қувватов мекунад дар муқобили варзишгари ӯзбекистонӣ, назари шумо чӣ аст? Ҳамон тавр ки дидем, яъне дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ Қувватов маҳз аз ҳарифи ӯзбекистониаш шикаст хӯрд ва ин муҷиб шуд, ки ӯ бо шанси дуюм ё ҳамон репешаж ба ин марҳила бирасад. Яъне бале. Бале, ман қувватноиро хеле хуб дидем. Ҳарифи бо қуввати қувватноӣ кард, ҳар дуи онҳо яктои вазари доштанд ва дар партофти тиллоӣ бошад бо як партофти вазари бохт ва бо роҳҳои тасаввурбахш якто ҳарифи ӯзбекии худро шикаст дод ва боз ҳам барои медали биринҷӣ бошад бо паҳлавони ӯзбекистонӣ қувватноӣ дорад ва ҳоло варзишгари мо фаъолтар мебошад. Бале, ҳам мавқеияти қапидан ё кумиката дар ин ҷо кадом самт бояд кор кунад бештар? Яъне ҳам росту ҳам чапи ӯро шумо якзард баҳогузорӣ мекунед ё ин ки бояд ба самте ки яъне имконоташ бештар аст ба ӯ таваҷҷӯҳ кунад? Варзишгари ҳамсоя дасти рост шурӯъ кунад гӯштинро. Ҳангоме ки дасти рости ҳарифро хомӯш кард, ӯ метавонад ки усулҳои худро хуб идома диҳад. Варзишгари мо бояд аз дасти рост шурӯъ кунад, чунки агар ҳариф варзишгари мо бо дигар тактика қувватноӣ кунад, ба бохт муваддал мегардад. Бояд аз дасти рост шурӯъ кунад. Болои шона назари шумо чи аст? Кадом омилҳое буданд ки яъне натавонист дар нуқтаи авҷи худ ҳамин усул иҷро шавад? Бояд аз дасти рост, чуноне ки ман қайд кардам, бояд аз дасти рост бояд то охир кор мекард. Варзишгари мо нопурра ин усулро иҷро кард. Аз ин ҳисоб ҳарифи ӯзбекистонӣ тавонист ки дифоъ кунад, дифои хуб кунад. Ва дар мавриди равишҳои дифоӣ шумо чӣ мегӯед? Сеоя наге, агар як ҳуҷуми ҷавобӣ бояд сурат бигирад, чӣ гуна бояд бошад? Бояд барои хотир ки ҳуҷуми ҷавобӣ нагирад, бояд каме бо суръат ва маротибаи дигар низ ба ҳамин сари болои шона таваҷҷӯҳ мекунад. Вақте ки Қувватов вазари имтиҳон доданд, бояд варзишгари мо бояд кумикаторо дар ин ҷо истифода барад, чунки дар пеш аст. Бояд мунтазир бояд бошад ки ҳариф ба иштибоҳ роҳ диҳад. Бояд яъне кумикаторо ба кадом хотир? Ба хотире ки ҳамон як шумо қаблан гуфтед, ин усулро чӣ гуна истифода кард? То охар набуд. Ин усул бояд яъне кор то ба анҷом намерасад. Дар ҳамин лаҳза забони русӣ мегӯянд контрол бояд то охир то охир бошад, яъне идораи ҳариф то ба охир бошад. Ва ба ҳар ҳол боз ҳамон алук аз берун боз инҷо бояд дар хок махкушӣ кунад. Бояд варзишгари мо бояд яъне дар кор дар замин, аммо аз усулҳои консепсу ваза хуб дифоъ кард. Ҳамон варзишгари мо бояд аз дасти рост шурӯъ кунад, бояд масофаро бояд нишон диҳад, чунки 21 сония вақт мондааст. Бояд бале, агар шоҳид шуда бошед, баъзан мушоҳида мекунем ки дар варзишҳои размӣ, махсусан дар ҷудо, сонияҳои поёнӣ варзишгарони ба ваҷд омада низ авҷ мегиранд ва ҳарифонро яъне аксуламал мекунанд, натиҷаро баробар мекунанд. Аммо дар ин ҷо чӣ пешгӯӣ мекунед дар 15 сонияи дигар? Инҷо бояд ба ҳарифи худаш Муҳаммад Ризо бояд ихтор медоданд, бояд шидо медоданд, чунки се бор пайдарҳам техникаро иҷро кард. Бояд як огоҳӣ медоданд. Вале аз назари шидо ё ҳамон кортҳои зард натиҷа 1-1 аст. 1-1 аст. Аллакай довар пешниҳод карда. 8 сония охир аст. Бояд паҳлавони мо дифоъро хуб нишон диҳад, чунки бо як вазари дар пеш аст. Бале, ҳар чӣ шиданаш мумкин аст. Яъне мо борҳо дидем, ҳатто дар 3 сония шуданд, ки чизҳои ғайриимкон имконпазир шуданд. Хоҷазода дар 3 сония медали тиллоро аз чанг дод дар Гран-при Ташкент, Ӯзбекистон. Шидо ба хотири вақткушӣ, не, вақткушӣ не, ба хотири худ либос худаш, либосро, бале, бале, ба тартиб даровардан. Варди асосӣ ба анҷом мерасад. Биринҷӣ насиби варзишгари тоҷик гашт ва мо ӯро табрик мегӯем. Бале, бале, акнун Муҳаммадризо Қувватов. Муҳаммадризо бо таҳти роҳбарии мураббиаш Толибов Ҷонмуҳаммад, бале, тамрин мекунад ва имсол дар байни ҷавонон дар шаҳри Санкт Петербург Ҷоми Аврупо сазовори медали биринҷӣ гаштанд. Бале, ва қабултар аз он низ дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ пайваста иштироки фаъол дорад, ҳунарнамоии хуб дорад. Агар наворҳои тадриҷиро манзур кунад коргардони мо, мушоҳида мекунем, ки воқеан аз лиҳози ҳамон фанун ё техникаи гӯштини ҷудо Муҳаммадризо хуб ҳунарнамоӣ кард ва ҳамин ҳунарнамоии волои ӯ буд, ки воқеан тавонист бо як ҳарифи арзанда ва пурқуввати ӯзбекистонӣ ғолибият ба даст овард. Акнун ба рақобати дигар мепардозем, дӯстон. Боз як рақобате, ки паҳлавони ӯзбекистонӣ бар ҳамватанаш талош мекунад баҳри ба даст овардани медали биринҷӣ. Ва ёдовар мешавем, ки Юсупов Собир Хуҷа бо ҷудогии сафед аст, ҳарифи ӯ бошад Алимаҳмадов Ҷаҳонгир, ӯ бо ҷудогӣ ё ҳамон киманои кабуд аст. Ва тамошо кунем як рақобате, ки ин ду паҳлавон, гумон мекунам, дар чемпионати кишварашон ё дар мусобиқоти байни клубҳояшон аз ҳамдигар шинохти хуб доранд ва имрӯз дар мавриди ҳунар, фанун ва усулҳое, ки варзишгарони ӯзбекистонӣ истифода карданд, дар мавриди истеъдоди онҳо чӣ мегӯед? Онҳо воқеан дар ин ҷо то ҳамон ҳадде, ки қудрату тавон буд, мубориза карданд. Ҳатто дар марҳилаи як марҳилаи нимниҳоӣ ду варзишгари ӯзбекистонӣ бо ҳам рақобат карданд. Назари шумо чӣ аст дар ин маврид? Мактаби ҷудои давлати ҳамсоя хело тараққӣ кардааст, чунки чандин чемпионҳои ҷаҳон, чандин ҷоизадори бозиҳои олимпӣ доранд ва спорт мактабҳо, мактабҳои варзишии ҷавонон, ки дар он ҷо қариб дар ҳар як вилоят 2 то 3 то ҳаст, дар он ҷо дарсомӯзии ҷудо бо мутахассисони хело пешрафта кор мекунанд. Бале, ва бубинед, яъне имрӯз дар минтақа яке аз қудратҳои ҷудо ба ҳисоб меравад. Ва биёед ана ҳамин дастпарварони ин мактабҳои бузург тамошо кунем ва мушоҳида кунем ва бубинед, оё дар марҳилаҳои кумиката ва партобҳо бартарӣ ҳаст ё не. Бале, ин партоб шояд инҷо бо наворҳои тадриҷӣ видеодовар, бале, бибинанд, инҷо вазари имтиёз буд. Аммо аз сӯи довари марказ Суҳроб Раҳимов ба варзишгари камфаъол ё камкор корди зарди ҷазо ё ҳамон шидо дода шуд. Натиҷа аз назари огоҳӣ аллакай 1-0 аст ва шумо аз кортҳои зард воқеан хотироти хуш надоред. Як сеоенаге, сеоенаге чӣ гуна иҷро шуд дар ин ҷо? Беҳтарин, бисёр бо суръат иҷро шуд. Аз ҳисобе ки аз ҳадди бад бо суръат иҷро кард, ҳариф дифоъ кард. Бале, як ҳолати чархиши хуб басони гурбасонон, як чархиши аҷибе дошт. Чунки ман фикр мекунам, дар ин ҷо имтиёз набуд, ҳариф беҳад ба шикам зад. Бале, бубинед, дар наворҳои тадриҷӣ ҳам аллакай ҳайати доварон мушоҳида карданд, диданд, ки ин ҷо имтиёзе нест. Шояд ман фикр мекунам, ки ин паҳлавони ӯзбек бо ҳам як чанд маротиба қуввозмоӣ карданд, чунки аз лиҳози кумиката ино ҳамдигарро хуб омӯхтагӣ ҳастанд ва медонанд, ки ки чӣ усул мекунад, ҳамдигарро хуб дифоъ карда истоданд. Бале, ва дар мавриди кортҳои зарди ҷазо ё ҳамон шидоҳо гуфтем, ки воқеан баъзан варзишгаронро нигарон мекунанд. Баъзан ҳолатҳое мешавад, ки варзишгарон бо кортҳои зарди ҷазо агарчи фаъол бошанд, вале якам иштибоҳ боис ба он мегардад, ки онҳо се маротиба корди зарди ҷазо бигиранд, аз даври мусобиқот ҳазф шаванд. Дар ин маврид шумо чӣ назар доред? Бале, аз ҳисоби камфаъолиятӣ ё ки аз ҳисоби ки инҷо паҳлавони камарбанд Юсупов Юсупов хеле хуб як усули иппон сеои-нагэро иҷро кард ва бояд боз ҳам то охир нарасонд корро, ё ин ки дар ин маврид вазнҳои сабук беҳад бояд хуб контрол дошта бошӣ, ки вақте ки ҳангоми усулдароӣ, ҳангоме ки ягон тактика, техника мекунӣ, бояд то охир 100% бибарӣ. Агар масалан 50% дарои, ино шабеҳи гурба чарх мезананд. Бале, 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 ва бисёр олӣ. Яъне воқеан баъзан ҳолатҳое ҳаст, ки бубинед, чун гуфтем, шабеҳи гурбасонон. Ва як боз ҳам сеои-наге, сеои-наге имрӯз усули серистеъмол буд. Ва шумо омилҳои серистеъмолии ҳамин иппон сеои-наге ё партоби болои шонаро дар миёни варзишгарони сабуквазн дар чӣ мебинед? Аз ҳисобе ки инҳо бисёр бо суръат кор мекунанд, ин усул барои инҳо бисёр хуб аст, ҳам аз ҷиҳати физикӣ, ҳам ҷисмонӣ. Ҳам ино ҳамин техникаи иппон сеои-наге, яъне ки бо забони тоҷикӣ партоб аз сари шона, аз сари шона мегӯям, сари китф ё ки сари китф, бале. Ин бисёр дар паҳлавонони ва партоби ҷаззоб ҳам ҳаст воқеан. Ҳам як зебоии ҷудоро нишон медиҳад. Зебоӣ дар баробари учимата ҳамин сеои-наге низ серистеъмол ва ҷаззоб ҳаст. Воқеан хеле хуб ва ба маврид истифода кард ҳамин партобро. Ва қабл аз анҷоми вақти асосӣ инҷо варзишгаре, ки бо ҷудогии сафед буд, бале, Юсупов Собир Хоҷа ғолибият ба даст овард ва медали дуюми биринҷиро насиб гардид. Акнун дар болои татами довари марказ ҳам иваз мегардад. Ин шуру шавқи мухлисон ба хотири оне аст, ки як финале, ки паҳлавони наврасу паҳлавони ҷавону умедбахши мо дар финал бо ҳарифаш аз Ӯзбекистон қарор мегирад ва довари дараҷаи байналмилалӣ Назриев Шариф ин қувваозмоиро доварӣ хоҳад кард. Бо ҷудогии сафед аст Ҷасур Самадов, ин устоди варзиши Ӯзбекистон, ва бо ҷудогии кабуд аст ин Суфиев Меҳрзод, устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон, дастпарвар ё омӯзишдидаи Ризқиддин Раҷабов. Ва Комроншоҳ низ дар шинохти варзишгари мо иттилои бештар дорад ва аз лиҳози ҷусса якам варзишгари мо нисбат ба ҳарифаш хурдтар аст. Ин ягон метавонад таъсиргузор бошад. Ҳамон лаҳзаи аввал як усули зарбаоӣ ба пушти пои ҳариф ва вазари. Ин паҳлавонон, ман ин ҳарду паҳлавонро хеле хуб мешиносам. Паҳлавони мо хеле ҷавон аст ва умедбахши ҷудои Тоҷикистон мебошад. Ин имсол чемпиони ҷумҳурӣ дар байни ҷавонон гашт ва паҳлавони узбекӣ бошад, барандаи се карат ҷоми Осиё дар шаҳри Чирчиқ мебошад. Ва ин усуле, ки паҳлавони Ӯзбекистон иҷро кард, ин яъне сасаи, яъне бо забони русӣ подсечка мегӯянд. Бале, як усули зарбаоӣ, зарба задан, яъне ба по мезананд. Бо як вазари буд ва варзишгари мо бо вазари дар қафо аст. Ҳанӯз 3 дақиқаи дигар ҳаст ва умедворем, ки натиҷа тағйир кунад, чунки марҳилаи финалӣ аст, тақдири медали тилло рӯшан хоҳад шуд. Ва бубинем марҳилаҳои қапидан ё ҳамон кумикатаро. Бояд варзишгари мо каме суръатро суръат иҷро кардани партоб ҳа. Бояд бо суръат гӯштин гирад, каме тез бо ҳарифи худ гӯштин гирад, чунки аз ҷиҳати ҷисмонӣ паҳлавони узбек хеле пурқувват аст. Пурқувваттар аст, бале, шояд як 2-3 кило вазнинтар ҳам бошад. Не, инҷо то то 60 килограмм аст. То 60 шояд варзишгари мо 57 ё 58 кило бошад. Ӯ варзишгари ӯзбекистонӣ нисбатан сину солаш бузургтар аст. Ва дӯстони азизу арҷманд, шабакаи телевизионии варзиш аз шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд пахши мустақими хешро ва як усули дифоии хуб аз сӯи варзишгари мо буд, вагарна ҳамон ҳолат такрор мешуд. Гузориши мустақими хешро аз марҳилаи финалии рақобати вазни то 60 килограмми паҳлавонони ҷавону умедбахш идома медиҳем. Шарикони рушд ва ҳамкорони мо барои пахши ин мусобиқа ширкати ватанӣ Формула Успеха ё Формула 55 ва ҳамчунин Сиёма дар пахши мустақими ин чорабинӣ саҳми назаррас гузоштанд. Кумитаи кор бо ҷавонон, федератсияи ҷудои мамлакат низ имрӯз ин мусобиқотро дар сатҳи хеле хуб баргузор карданд. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд низ барои баргузории сатҳи баланди ин мусобиқа низ хеле кӯшиш кард ва ин мусобиқа низ воқеан хеле дар сатҳи олӣ баргузор гардид. Ва дар ин мусобиқаи имрӯза муовини раиси федератсияи ҷаҳонии ҷудо Виктор Флореску ҳузур дорад ва умедвор ҳастем, ки дар минбаъда ин мусобиқот дар тақвими федератсияи ҷудои ҷаҳонӣ ворид мегардад ва як мусобиқоти муҳиме ба шумор мераваду варзишгарони мо низ барои гирифтани саҳмияи олимпӣ ҷаҳду талош хоҳанд кард. Бале, ин мусобиқа бисёр дар сатҳи баланд қарор дорад. Ҳама варзишгарон аз давлатҳои ҳамсоя, аз Қазоқистон, Қирғизистон, аз Ӯзбекистон, аз давлати Афғонистон инҷо омаданд, ҳам иштирок доранд. Бисёр мусобиқа дар сатҳи баланд. Дар маҷмӯъ 235 варзишгар дар вазни 60 килограмм бошад, 37 нафар варзишгар иштирок доштанд, ҳунарнамоӣ карданд дар рӯзи якум. Воқеан ва имрӯз мо шоҳиди финали ин мусобиқа ҳастем. Дар вазни 60 килограмм Суфиев Мерзод бо либосҳои кабуд, бо либосҳои сафед бошад. Ҳариф аз Ӯзбекистон аст, Самадов Ҷасур. Бале, як дақиқа бештар имкон дорад варзишгари мо, аммо аз усулҳои учи ё ҳамон ҳалуки байн инҷо паҳлавони мо яктарафа бисёр қапид, бояд шидо, яъне кордои зарб бидиҳад. Бояд паҳлавони мо бо суръат, хело суръатро баланд кунад, чунки 1 дақиқаи 16 сония дигар вақт мондааст. Мо аз ӯ умеди калон дорем. Бале, дар лаҳзаҳои поёнӣ 1 дақиқа пештар то анҷоми бештар то анҷоми вақти асосӣ боқӣ мондааст ва як амалкарди зебо, аммо чилоч. Инҷо қудрату тавони варзишгари ӯзбекистонӣ воқеан беҳтар буд ва бубинед, ки он ҳалуки байн ва ба самти муқобил партов кардани ҳарифро хеле хуб истифода кард ва варзишгари мо бубинед, ки инҷо таҷриба инҷо таҷриба аллакай нақши бузургтар бозӣ кард. Чунки ман қаблан гуфтам, ин паҳлавони ӯзбек дар чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок аст, таҷрибаи хеле хуб дорад барои мусобиқа иштирок кардан. Варзишгари мо ҷавон аст, мо бояд ӯ варзишгари мо бояд рӯҳафтода нашавад, бояд боз ҳам хубтар машқҳоро хуб идома диҳад. Ва имрӯз ғолиби мусобиқаи ҳафтумин мусобиқаи байналмилалии ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндаи Ҷумҳурии Ӯзбекистон Самадов Ҷасурбек гардид. Ва дӯстони азизу арҷманд, ҳамон тавр ки мушоҳида карда истодаед, маросими тақдими ҷоизасупорӣ аст дар вазни то Ва дӯстони азизу арҷманд, ҳамон тавр ки мушоҳида карда истодаед, маросими тақдими ҷоизасупорӣ аст дар вазни то 60 килограмми рақобатҳо, ҷое ки варзишгарони ҷавону умедбахш аз худ дурахшандагӣ нишон доданд ва феълан муовини раиси Федератсияи ҷаҳонии ҷудо ҷаноби Виктор Флореску ба ғолибон ҷоиза ва медалу ифтихорномаҳоро тақдим мекунад. Ҳамчунин раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба ғолибон ҷоизаҳоро тақдим хоҳанд кард. Ёдовар мешавам бори дигар, дӯстони азиз, ки ду ҷои сеюмро бо ҳам дидам Муҳаммадризо Қувватов, дастпарвари мактаби ҷудои тоҷик, ва ҳамчунин Юсупов Собирхӯҷа аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва варзишгари Ӯзбекистон дар вазни 60 килограмм дар ин мусобиқот унвони чемпиониро ба даст овард. Ёдовар мешавам, ки Ҷасур Самадов дар марҳилаи финалӣ бо варзишгари Тоҷикистон Суфиев Меҳрзод бисёр хуб ҳунарнамоӣ кард. Дар айни иҷрои фануни гӯштини ҷудо, заработи фаннии гӯштини ҷудо, таҷрибаву малакаи ӯ варзишгари ӯзбекистонӣ хеле болотар буд. Ӯ ба гирифтани медали тилло ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2019 оид ба ҷудо сарфароз гардид ва Суфиев Меҳрзод бошад медали нуқраро ба даст овард. Ва Дилшод Назаров, қаҳрамони бозиҳои Олимпии Рио де Жанейро дар соли 2016, ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудоро дар соли 2019 ба варзишгари хуштолеъ ва муваффақ Ҷасур Саматов тақдим мекунад.